коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқи мавҷудияти бемории сироятиро расман эълон намуд. ёд кардам очаҷон хонаву айвони тра нони гарму шакарови лаби чагдони тра шиштанои лаби боб дидаи пазмони тра хандаҳои шакарину лаби хандони тра дар дили боғи падар ҷилваву ҷавлони тра очаҷон фаҳмидам навғами ҳиҷрони тра очаҷон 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 ҷон очаҷон очаҷон гардиши чарх гардиши остини ту буд дидани давр баду чашми ҷаҳонбини ту буд ҳама оизи азал бастаи оини ту буд хати раҳвори ҷаҳон раҳзи хати чини ту буд садбаҳор гулзадаи куртаи нақшини ту буд чу чаканвори ту гулдӯзи болини ту буди очаҷон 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 ҷон очаҷон ما ملت تاجیک خلق تاجیک در سالهای 90 بدبختترین سنگین‌ترین روزها را پس سر کردیم. انشالله این مشکل های پیش آمده را پس سر میکنیم. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.